Ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини Сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумотша дар WhatsApp имои экраномада рӯй кунем, дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Дар имза навор мо аз куҷо хона қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ ҳаст аз территорияи Душанбе, аз пеши мошинбозори Душанбе дӯстон, аз ноҳияи Рӯдакӣ, аз территорияи Ваҳдат, Ҳисор дӯстон азиз, шаҳри Бухтар, территорияи Кӯлоб, Турсунзода, Нуробод дӯстон, аз территорияи Вахшам аст дӯстон, аз территорияи Рӯдакӣ, Турсунзода, Ваҳдат, Ҳисор, мақсад ки ҳами обшим аями шаҳри ноҳияи Тоҷикистон бисёр хона рӯй карданд, ки хонаҳои арзон ҳам. Нархҳои хонаҳо сар мешавад аз 45,000, 55, 75, 85 ҳамин хел то нархҳои болора сар мешавад дӯстони азиз. Аз Нуробод ҳам хона ҳастад ва курси имза бошад 117 сомону 50 дирҳам ва квартираҳои фурӯшӣ аз Душанбе, Бухтар, Ваҳдат, Ҳисор ва дигар тарафҳо ва навор асар мекунем маромад рафт. Мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар шоҳрои Душанбе, Бухтар, яъне ки пеши мошинбозори Душанбе дӯстон, лаби шоҳрои Душанбе, Бухтар. 2 сотиқ замин маслиҳат дорад, ки 3 дар хона кардагӣ ҳастад, ки хонаҳо бо ғишти пухта ва коробка. Болош пӯшондагӣ, гидаш маҳкам дӯстони азиз. 2 сотиқ замин ҳастад, 3 дар хона қатъи калидор, ошхона, баня ва қатъи подвалш дӯстони азиз. Хона коробка ҳастад, гид ванаш ҳама одамо зиндагӣ доранд. Лаби мақсад ки роҳи шоҳрои Душанбе, Бухтар, пеши мошинбозори Душанбе дӯстони азиз. Хона мегӯяд дастрочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 235,000 сомонӣ, ки боз мегӯяд муомила мешавад. 235 та боз муомила мешавад. Навшод ҳуҷҷатҳои хона дӯстони азиз 100% мегӯяд дӯстони азиз, бо метавонед ки маълумотша гиред. Наздикии хона, масҷид, мактаб, мағоза, лоҳи калон ҳамаш наздик аст. Оиди ҳамин хона шумо ягон маълумот хоҳед, ягон савол дошта бошед, маромад шумо занг занед, ба шумо фаҳмода метавонам ва нашуд ҳамин нархшам 235 та бо муомилаи хуб дорад. Парақамои рақамошо 24 соат кор мекунад, бо WhatsApp кор мекунад, маромад занг занед. Мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад, срочна қарор дорад дар ноҳияи Нуробод, дар шаҳраки Сав, Тухчӣ, қишлоқ ҳам нест, ҷои ободият дӯстон, яъне ки мирисили район, роҳаш асфалт аст, ноҳияи Нуробод, шаҳраки Савз. 8 сотиқ замин маслиҳат дорад, ки 3 дар хона кардагӣ ҳастад, ки об ва свет ҳастад, калидор дӯстони азиз дорад. Роҳш асфалт аст, аз хона мегӯяд то роҳи калон мегӯяд, ҳамагӣ мегӯяд 100 метр дӯстони азиз. Гирдаш маҳкам. 8 сотиқ замин, 3 дар хона дӯстони азиз, обсвет, калидор, баня дӯстони азиз, кухни ҳамаш дурунд аст ва берунд ҳам ҳастад. Боз болои хона мегӯяд мансара мегӯяд дорад дӯстони азиз, метавонед ки бо ягон проекти дигар кунед дӯстони азиз, бо бисёр чизош мегӯяд фурӯхта, бо чизи чораш фурӯхта мешавад, баъзеша мегиранд, бисёр чиза мемонанд. Хона мегӯяд дастрочна фурӯхта мешавад бо нархи 250,000 сомон, ки боз мегӯяд муомила ва савдо мешавад. Хона дар ноҳияи Нуробод, шаҳраки Сабзда, ҷои ободӣ, ҷои беҳтарин. Калидори ошхона, баня ва хонаҳош калон ҳастад дӯстони азиз, бо қатъиш шифонер ҳам чизош места. Якумаш рақамҳои TCL дастӣ, ахираш 9169 дастӣ кор мекунад. Дуюмаш рақамҳои Мегафон, ахираш 67 инаш кор мекунад, инаштам WhatsApp доранд. Шахсоне ки аз ноҳияи Нуробод хона мақсад ки суроғ карда буданд, ба шумо хонаи арзон 250 бо муомила дошта. Хона хай барои зиндагӣ тайёр аст. Раҳш асфалт. Маромад метавонед ки дар рақамошон занг занед, маълумотҳои пурра ва ғаниша аз соҳибашон гиред. ҷои нағза мегӯяд ободия, маромад занг занед. дӯстони азиз, лайкҳоро занед, фаромӯш накунед, навори моро то охираш тамошо кунед. Мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар тарафҳои 9 километр назди масҷиди Ҳазрати Мавлон дӯстони азиз, ҷои беҳтарин мегӯяд соҳибшон. 3 сотиқ замин маслиҳат дорад, ки 3 хонаи калон кардагӣ ҳастад, ки калидори ошхона, баня, кухни, гидаш маҳкам, чойлоби ангор ва ремонтҳои беҳтарин. Хона мегӯяд бо тамоми чизи чораш мегӯяд фурӯхта мешавад, маълумотҳо бештар мегӯяд тариқи телефон. Нархи хонара 645,000 сомон мондиянд, бо арзон мегӯяд мешавад. шаҳри Душанбе, ноҳияи мақсад ки тарафи 9 километр назди масҷиди Ҳазрати Мавлоно.
خب معلومات خیلی کم دیگه صاحب شد مقصد که با چیزی چورا میگاد فروخته میشه 645,000 سوم است باز معامله دارید خیلی دیست که چخل خونه راست خود دیگه چخل مقصد که چی دارد زمینشون مایدان باشه جوش میگاد عبودیه نغزه مرامت رقمشون است میگفت میتونید که زنگ زنید معلومات گیرین کدام میده که چی خونه که لازمه در کامنت نویسید ما خونه های گفتگیش پیشکش میکنیم مگذاریم با چهارم کوارتیر فروشی. کوارتیر فروشی است قرار دارد در شهر بختر شهر قرغون تیپا در 14 میکرورایون دوستان عزیز. یک خانگاه کوارتیر است که در ششم مشونه قرار دارد 47 کвадрати متر. باب سوی تامین است حجتخانه آشخانه بانیا کوخنی ترمیز و ремонтش هم میانه است دوستان عزیز و کوارتیر میگه دستروش فروخته میشد با نرخی 265,000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила мешавад. Як хонага шашум мошина 47 квадрат 265 та боз муомила дошта. Ростига маълумотош ҳамин хабод ба шумо пурра сондаем. Агар оидаем квартира шаҳри Бухтарбуда шумо дар кор боша маҳбултон боша метавонед ки дар рақамҳои поёмда билайне 05 занг занед маълумотои пурраша гиред марамат срочна. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар даруни колхози Россия назди фабрикаи Амирӣ. Духонага квартира аст ки дар панҷум ошона қарор дорад 40 квадрати метр. ремонташ ремонти хуб бо об сӯи таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухни термиз ва нархи квартира мега срочно фурӯхта мешавад бо нархи 350,000 сомон ки боз мегӯяд муомила мешавад. Боз адреса бор дига мегем шаҳри Душанбе даруни колхози Россия назди фабрикаи Амирӣ. дӯстони азиз ҳамин хел маълумот соҳиб шумо пешкаш кардага агар оиди ҳамин квартира шумо ягон маълумоти дига хоҳем фаҳмидан дар рақамҳои поёмда мегафон аст занг занед маълумотои пурраша гиред 350 боз муомила доштаед марамат тамос гиред. ва шахсоне ки хонаи фурӯшӣ доред квартира замин мошин ягон чизи барои реклама кардан марамат дар рақамҳои болобуда 885 12 25 ватсап имо телеграм пайваст дорад чӣ хона чизи маҳсулоте ки боша барои реклама кардан роя кунед реклама мекунед. ва як чиз дига кадоме ки дар навор навев хонаи маъқул шуд дар комментария монависед ки аз куҷо ба шумо хона замин квартира лозим аст агар ки мо ёфтем сразу баъди шумо видео карда пешкаш мекунем лайк кардан наворро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Турсунзода дар якум микрорайон доми 28 дӯстони азиз ва 9 этажа. дӯстони азиз чорхонага мега соҳибшон дар 9 ошона қарор дорад 80 квадрати метр. нашуд лифт ягон чӣ гуфтагӣ нест метавонед ки пурсида гирен шаҳри Турсунзода яъне ки Регарда дар якум микрорайон доми 28 дӯстони азиз доми 28 буда 9 этажа намедонам 9 этажа хеле нависага аст шароити хуб мегӯяд пеши мақсад ки мактаб боғчаи кӯдакона дӯстони азиз ҳама чи дар пешае. хабар ремонтҳои нағз буда намедонам ба кудум хотир арзон буда нархи квартира ҳамагӣ 300,000 сомон монд я нархи квартира бо арзон мешавад дар нуҳма ошона намедонам лифт дора надора мумкин ба ҳамин сабаб боша арзон метавонед ки рақамошонда занг зада пурсед. дар комментария бисёр одамо хоҳиш кардан ки аз территорияи яъне ки Турсунзода квартира шава ҳамин хел вариант буда дӯстони азиз мо ба шумо пешкаш кардем марамат дига маълумоти пурраша худтон занг зада пурсед. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар маҳаллаи ҷомӣ деҳаи пашадара гуфтагӣ аст. 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки ду хона кардага дӯстони азиз светчаса ки об мегӯяд надорад обуш мумкин дутарак бошад бо хайхудон аниқ мекунед заминаш 6 сотиқа ду дар хона кардагӣ аст ҳамин обуш мегӯяд проблема свет дорад нархаш мегӯяд 45,000 сомон ҳамин хеле нархи арзон буд шаҳри Кӯлоб дӯстони азиз маҳаллаи ҷомӣ пешадара марамат кадом ки мисол дар кор аст инами рақамош аст мегафон метавонед ки маълумотҳои аниқ ва пурраша бо занг зада худтон аниқ карда гиред марамат. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст қарор дорад дар ноҳияи рӯдаки Ленинский район пеши Орионбон гуфтагӣ аст соҳибшон пеши мактаб садиқ дӯстони азиз спортзал ҳама чӣ дар пешаш ва мақсади линияи автобусам мегзара мегӯяд. хоб духонага квартира аст дӯстони азиз ки дар ҳафтум ошона қарор дорад ки лифтам мега дора кор мекунад 44 квадрати метр. боб сӯи таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухни термиз дӯстони азиз дорад лаби роҳ дай мегӯяд лаби раҳ дай хоб 7 этажа дӯстони дар ҳафтум қарор дорад лифт мегӯяд дорад ҳама шароитош мегӯяд муҳайё аст духонага дӯстони азиз ноҳияи рӯдаки пеши Орион Бон мактаб садиқ спортзал ҳама чи дар пешаш лобои намуд транспорт мегӯяд мегзарад. квартира дастрош дӯстони азиз фурӯхта мешуда бо нархи 250,000 сомон ки боз мегӯяд муомила мешавад хай нархаш арзон лифтам кор мекарда.
خب اویدمی کوارتیر شما معلومات های بیشتر خوی نگه در رقم های 154154 راست زنگ معلومات انی و پوراشا گیریم. مگذاریم بر نهم خانه فروشی. خانه فروشی نزدیک حولگی است دوستان، قرار دارد در نویه وقت جامعات 20 سالگی دهه حیات نو تگی بید. کدامی که نفهمیم نگه آدرس میتونه که در واتساپ میگه نویسه که زنگ زنه همش فهمونده میتیم. 8 سوتیق زمین مساحت دارد که 4 خانه کردگی است که خانه دوشونه است تون عزیز. خب خانه کاروبکا است. نرخش میگه 85,000 سومانی. تنها میگه در همین نمبر واتساپ در نویسه میگه که میشو زنگ زنین همش فهمونده میتونه کدامی که نفهمید. باز میگم آدرس نویه بخش جامعات 20 سالگی دهه حیات نو تگی بید. مرا شخصانی که میخرین یگان معلومات خوین اویدی خونه زنگ زنین یا که نویسه در واتساپشون فهمونده میتونن. میگذاریم با دهم زمینی خانه فروشی. زمینی خانه فروشی است دوستان، قرار دارد در شهر وحدت در جامعات گلباغ گفتگی است. بعدی گلباغ چوی مرام چوک مرام میشه دوستان عزیز، همین خیلی نام نویسیان یعنی گلباغ دا بعدی گلباغ 6 سوتیق زمین مساحت دارد که یک خانه وریمیکا کردگی است. خب گیدش بوسیدکا محکم گیدش دا ادامو زندگی دارم. دوستان عزیز با ماشینا میگه علیش میشود. 6 سوتیق زمین است، یک تا وریمیکا کردگی 24 ساعت میگه همین واتساپ شون کار میکنه. شخصانی که میخرن میگه یا که نویسین یا که زنگ زنین. نرخ همین زمین با وریمیکاش همگی 38,000 سومون موندیان. 38 تا باز معامله داشته. مرام با ماشینم علیش میشته گلباغ دا. خب شخصانی که میخرین اگه اون سوال ایلوگی داشته باشین مرام زنگ زنین یا که نویسین در واتساپشون باش بو فهمونده میتونن. میگذاریم با 11ام خانه فروشی. خانه فروشی نزدیک حولگی است دوستان، قرار دارد در شهر حصار در جامعات یعنی که پاسیولکای اتوبوس دوستان عزیز. شهر حصار دهه اتوبوس. 6 سوتیق زمین مساحت دارد که 5 خانه میگد کردگی است دوستان عزیز. خانه ها خش قطور منتج رنگ بور کردگی است. خیلی بعضی کوروش موندگی هست. دیدین خانه صورتش هم 3 دانه بوده با ما پیشکش کردن. نرخ خانه 250,000 سومون است. باز معامله سوداش تنها در نزد خانه. دوستان عزیز علیش نمیشه توقع سومی خولیه شهر حصار اتوبوس 6000 زمین 5 در خانه با همه شرایط زندگی نمیخلی سستنی. رقمش شده تیسل مرامت میتونه که زنگ زنین معلومات انیق و پرش از خودشون گیرین. بازم میگیم شخصانی که خانه فروشی دارین یا که زمین، کوارتیر، ماشین، یگان تکنیک، یگان کمپانی، یگان محصولات مرامت در رقم‌های 885 12 20 20 واتساپ، ایمو، تلگرام رو یک رقم میکنیم. و شخصانی که در نور نیفتین خانه محقولی در کامنتری مون نویسین از کجا با شما خانه، زمین، کوارتیر لازم است نویسین پیشکش میکنیم. ما فقط در خدمت شما هم رقم میکنیم هم مقصد که خانه‌های گفتگی شما رو از فروشنده قبول میکنیم. دوستان از این به نوار امضای ما تا ویدیو آینده خدا نگهدار همه شما.